Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк кунен ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Калсавои Профсоюз. Анамҷо Профсоюз аст дӯстони азиз. роҳ бошад роҳи тарафи сирк, аз ин бар роҳи фабрикаи ширин гаи Калсавои Профсоюз. хонаи фурӯшӣ дар ҳамин бино ҷойгир аст дӯстони азиз. бинои 16 ошона, хона дар 14 ошона дорад. тирезаҳояш аз тарафи роҳ аст. рӯпарӯи қаҳвахонаи Тиропол. ҳозир рафта аз дарун ба навор мегирем дӯстони азиз. баъдан номерои соҳибмулк ҳам мемонем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. рӯзҳои наздик иҷозат ба ремонт медиҳанд дӯстони азиз. шартномавӣ аст. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ба 14 ошона баромадем. ростаки инҷо лифтавой мешавад. рӯзҳои наздик лифтавой ҳам мечаспонанд. аз ин бар лесенс аст дӯстони азиз. ростаки тарафи дасти рост аз лифтавой мебароем дӯстони азиз. ана ҳаминҷо ду хона мешавад. аз тарафи дасти чап хонаи мо мешавад дӯстони азиз. 110 квадрат аст дӯстони азиз. се дар хона. инҷо мебинем як холи калон аст. ҳоҷатхона, ванна, ҳамон бигем. инҷо як хона ё ин ки кухни мешавад дӯстони азиз. як хона, ду хона, сеюмги хона. яке аз инҳо кухни мешавад дӯстони азиз. инҷо бошад тиреза дорад, ҷои кондисионер. инҷо бошад як зали калон. инҷо ҳам ҷои кондисионер дорад. ана шоҳрои калон дӯстони азиз. Калсавой аз тарафи дасти рост сирк аст. хонаи дигар сеюмги хона. ҳама тирезаҳои аз тарафи шоҳрои калонро нигоҳ мекунанд. ана ҳаминҷо дар ҳисоби кухни аст дӯстони азиз. хоб хонаро дидем. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Калсавои Профсоюз. бинои 16 ошона, хона дар 14 ошона қарор дорад. се дар хона, 110 квадрат. шартномавӣ аст дӯстони азиз. иҷозат ба ремонт гуфтем ки рӯзҳои наздик аст медиҳанд. нархи ин хона 770 000 сомон. боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 985 87 28 34. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. квартираи фурӯшӣ дошта бошед, хонаи фурӯшӣ, дачаи фурӯшӣ, дар номерҳои поёнӣ буда муроҷиат мекунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.